ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯза навори мо аз Сарбанд, яъне Падиём, ина чӣ хеле ки дидисем Сарбанда баъди Сарбанд то Душанбе мешавад. Видеомон ҳар ҷо раҳоро гирифтагиай. Ана рости гап овози чише мондагӣ нестем ки барои ки чӣ дора байт дора, ба он хотир мондагӣ нестем овоз шад. Инака мерем тамошо карда то Душанбера раҳоро тамошо кунед. И фақат якум слои шайвозӣ, анака ҷое ки ду слой задаган агар ҳамунҷам омада боша, куҷода ки ҳаста ози тамошо карда мерем, гап мезанем ки куҷода дуюм слой рехтаган, куҷода не. ҳамаша мефаҳмем иншоалло насиб. Ина бозори нава дидед? ана инҷо бозори нава чида лесхост дар бозор баъди Чорбоғ. ина уже драни уялӣ байни раҳкати брусчатка чиндисиян. Уже имрӯз чӣ када гузаштаган видео камтарак пештарака. ҳозир мерем ду тарафи уялида об вардисиян, ҳамура экскаватор канданаш ҳам ҳастай омадагиеда. Мақсад ду тарафи уялӣ ҳар як кӯчада ана об мешавад, оби хӯрданӣ. Инау коммунизм меёранд. Уна нигаҳ кунед экскаватора дидед чӣ хел кандиса. ҳамунҷа кандиса, намун турбора хоб кардисам. И видео ҳам вақти кандан шунад, мақсад мо занг задем ки пурсидем ки чӣ гапе. канда шидаган, турбора хоб кардаган, точко маълум шудаги нест мегаи куҷо мебурояд, чӣ хеле мебуроянд. ҳанамура ки штат шавад, сразу точкоша чӣ мекардем. ба гуфти чун ина пеши завод, дарвозаи завод асти рост. Анаи копруки навай. Копруки нав. У тарафдам навай, ишам бо нав кардаган. Ма омаданда копрука сохтагӣ набудам. Уже ина ҷо асфалт набуд, иҷора асфалт кардагиян. И запс короче рӯзи якшанбе запс шидагиай. Нигоҳ кунед ҳамаи бозори калон омадиса. Усу тарафи дасти рост тарафи Кӯйбеш мера Абдураҳмон Ҷумӣ боло далшид. райони Хӯросон меояда. Нигоҳ ки байни раҳ нигоҳ кунед брусчатка. Ина ҷора оли чиндагӣ набудем, значи пешина. Иҷо ба фикрам брусчаткаош чиндагиай. Видео камтарак пештарака. Юна чиндесиян ё чӣ кор кардисиян? Значит навай иҷа саркарда чиндана саркарда рафтисиян. Ина тараф бозори калон драни уялӣ дидед чӣ хел раҳ нест, я раҳ мондаган, раҳи одамгузар, мисол аробагузар, мошингузар нест. Короче мисол та бозори калон дуромаданӣ мери иҷа болотар, вақш ки далинае ко ононҷо мегарди ба меёй бозори калон ба мошин. ана бахшиш зиёд драни район нагирифта касе боша камера кардагӣ. мо дар роҳи кадом гуфтанам мера монеда канал мешава. Ина уже районҳо буромадагиа тарафи даҳана. ҷое ки ду слой буд, ҷоаш ҳам нагирифтед. То ҳам района чанд ҷо ду слой рехтаган, дуюм слой шуд, ҳамун ҷоаша нагирифта. Не ки раҳ нормал нишидагиай, якум слой шуд. нигоҳ кунед ҳозир ё як тараф кати омадиса навои битоне ки мондагиам байнда аю битона усу бо як раҳи дигаи нами қадарай. ина бо уже и тараф ije гуфти и тараф гузаштага. Тантани кӯҳа нигоҳ кунед латҳок мондаган. Ов короче наёя ҳамин раҳа вайрон накунад гуфтед. Драни латҳок кати мерава ов ҳар як ҷо мондаганда барои обгузар. наиҷа наздикии Фахробод боша. нигоҳ кунед байна хел зардак сиёҳа кардан, хел фасон нива чида. Фахробота. ҳозир иншоалло рангу бор кунан раҳа дигар қоида мешавад.
сол паласа хатоша кашан агар тенҷ вад мешава. Наи байни ҷакатиам на нигакне брусчатка чиндагиам. Ана уже мошин бозор. Мошин бозора нигака чихе кишоти калонка пайн. Брусчатка уже мошин бозора гзашт. ҳаҷо сёмка кардаг бида не ки то душанбера сёмка кардагай. Мерин то душанбера тамошо. Ленский район. ҳам болоям мост боша. Ба фикрмҳо. дар розои душанбе дуромадана байни ра ана ламшко часмонаги стойкош нормал ништаги ина навигари бардиёрро мондиам бо раҳи пиёдагард кушодтар мешавад. Ана дар девор навистаи хеле хушрӯ биромада гуфтум сёмка кунам партум касе ки дар Россия бина. Ина раҳ полни буд шидага. ирӯз футболай карочи ноҳияи Хӯросон кати Қободиён. Боис Қободиён рафтестем, насиб куна шод аниқ шава бо мепартум. Хӯросон то Қободиёна пиёда мерем бародаро. Ина брусчатка. То ҳамон бозорчара рафтагайда. Оли 100% буд нашидай ваку. Буд мешава. Хушрӯ шидаga. Буфора аю пара ра мегарди, буфора ай пара. Буфора ай байни ра мегарди. Ина завод тахтаҳо ҳам омада.
این پخته هم باشه. ممکن روغن ارزان‌تر شود. کنجوره و اونای گردش. ای بزرگچه جوان برусчатка шудаги камтари тун рехтаги безиқтарак шуда байни як ҳафтара насиб кунам чотка мешавад.